جنسی کمپانیا همدردی خلق پریود شخصی نمیک استوریا برادرای با عشقی پیشینه دوره مکتبی بخشیده شده است. Саптёвуз аз студияи Шаҳром медиа. Мактаби як дусе ёддорӣ якум вохирӣ монада салови мактаб худо хирӣ мона ё рӯзи бороние ки бечатртар бидида шабои хаёлотум ранги яхтар биди ҳома майда бидим айти як сол майда бидим ки ту вори ҳарома гирифтим ёр дили майдаи мада дасти ту ранги бозича буд оғӯши ту ҷои ма набуд ҷой дига бача буд қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста Осла осла дига шид раҳ рафтори ту овоза шид осла осла ки уже дори ту дига маам номус омад бас кардум кандум май фикри даови чашмои ма як бор раҳме накард дилет як бор нагашти қафову надиди ки бачара ба паи пош уже хурда карда раҳои дачара лави канал соати ҳафт интизор будум ки бибрӯи қати ма чахчах карда то мактаба биёӣ ай хона сум медодан ки бачам шикамта серкима Тарам медодум ки асалам бира бед ки ёд дори падаркама ба тахтама дил сохтум гарчанде ту калон буди не ки ту да дил додум мактабам тамоши не ки ту рафти ма мондум ай ту майда будум баъди ту ма як сол хондум не ки хеле чизи гарчид даи як соли дигар тура дониҷӯ кардан баъди ӯ додан шавҳар не ки ма дарак наёфтум туюд каяй шуд ки ай қасам ва ҷонун да туюд дил ма мебурдум падаркам меистодум рӯпаруд ма тоза карда чашмома мегуфтум туюд муборак худо хушбахт гардона не ки баъди фаҳмидам паи ашкун дар умон қасе ки хабара овар бовар кун дилма дарон намон ягон ҷои оводи дили ма пури захмай несай табибе дар олам ки дарди мара бифаҳма қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста Я рӯз кор биромад рафтам донишгоҳи омӯзгорӣ яке да ёдум задӣ гуфтум ҳозида чи аволи зан шид ҳама биромад тамошид уже панҷум пари яке тира дидам чашмон биромад ай сар хошод чиндаги таранг румоли сард нестай мени юбка да таната киртави изорд нестай салом алек авол пурси чи хели зиндаги тенҷай хандида гуфти азадш надорад да дили ренҷай ку бира файродш ки гуфтум ма бинам бачара ки ӯ беақле бовар карда ти чара бача хандида пас кардак мара гӯшаки гуфи шавқати ма ё пагада қичоқи кики баъд нафаҳмидум ки уже ту дига дихта нести ман фаришта мегуфтум а ту фаришта нести рӯи фаришта дори не ки да дили ту шайтон ай ҳолиам да сари канал лемик дар раҳт пазмонай қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста қадам паи қадам дасти ту рӯи дастон буд чашми ма ҳамеша пеши ту ранги посбон буд ҳолиам дар раҳои мирзо чун паи поҳои ма аст айгого дачаҳо мерам дар мекунад дили шикаста